Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монен дастгирӣ мекунен вай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Чӣ хеле ки дар сарлавҳаи видео диден, мавзӯъ мешава масъалаи штраф ки охири вақтҳо бисёр бародарҳода проблема шидестай бугем. Пешай мавзӯъро сар кардан, ин номерҳое ки мемонум и бародар бугем нафарҳои бедокумента граница мебарам мебиёра ки ҳамин қадар одаме кироӣ кардем, шукри Аллоҳ, шикоят шидагӣ нестай. Метавонед телефон кунед ё ки дертарам ки рафтанӣ бошед, скриншот кунед номерҳошон амонед ва беташвиш равед. Иншаллоҳ телефон ки карден айноми мо салом бугем. Ва ин номерҳое ки мемонум билети ҳавопаймо ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава, метавонед дар WhatsApp нависед, нархи навора фаҳмен ва ба дили пир харидорӣ кунем. Хоб, масъалаи штраф да бугем. Аввалан барои чӣ дар ин масъала видео кардестам? Барое ки охири вақтҳо бисёри бародарҳоро ай таможни контрол гардондестем. Бале бигем бисёриҳош ай Somon Air мехаранд, бигем 75-80% возврат мешава. Вале баъзеҳо бигем айросийски компаниҳо Урал, ЮТР билет мехаранд ки дар ҳолате ки гардонанд ай сабабҳо билет месӯзад. Барои ҳамин дар ин масъала эҳтиёт бошед. Хоб, штраф ай административни правонарушения ё ки ай автобуса ай ки ҷое ки боша, оли баъзеҳо бигем мегиранд квитансияро медаронанд, намеспоранд, беаҳамиятӣ мекунанд. Ҳозир ман мефаҳмонам ки дар ҳолати наспоридан чӣ проблемаҳо мешавад. Аввалан нафарҳое ки мегӯянд ки гум кардагем квитансияро ё ки чӣ хел биспорем варақаш нестай, дар ҳамаи территория бигем Сбербанк ҳастай, мерен муроҷиат мекунем, паспортона метиҳем, мегӯем ки ба ҳамин сабаб штраф кардагиам, квитансияро метиҳам, бигем дар Сбербанк худашда меспорен ва чекша бигем хатитон гардондан хубтар, аги дар ҳолате ки ягон ҷош хато шава ай ба заданиам ки нарава, шумо нишон медиҳед. Дар ҳолате ки насупорен, аввалан бигем дар чанд видеомонам гуфтагем ки агар ки насупорен дар муддати 2 моҳ як штрафа ки наспорен 2 мешава. Барои наспоридан як штрафи дига оформид мешава. Дар ин ҳолат депортатсия кардан мумкин аст. Вале депортатсияш ку майла. Бигем ки вақте ки муддати зиёд намеспорен, корҳотон дар судебни пристав меғалта ки баъдан дар адреси ки зиндагӣ мекунен, бигем поштада ҳам квитансия меояд, ҳам ба суд даъват мекунанд. Ки бисёриҳомон ҷоида регистратсия мекунем ки ҳатто бигем пошташам проверка намекунем, хато накунем. Агар дар ин ҳолат агар биёвен ё ки ай поштарам бигирем, метавонед ки штрафтона бо 10% дига зиёд шидагай меспоре ва дар суд бигем ҳамун чека нишон метиҳед, ҳамин қати дела маҳкам мешавад. Вале дар ҳолате ки бигем ишам беаҳамиятӣ кунен, баъдан бигем делатон судебнӣ мешавад. баъдан мумкин аст ки қапан бигем 15 рӯз маҳкам кунанд. Оли бисёриҳо намедонанд ки дар спецприём барои чӣ маҳкаманд. Мақсад ин қонун қатъӣ метавонанд ки 15 рӯз маҳкам кунанд. Ҳатто ин охири вақтҳо ҳолатҳое шид ки билета гирифтанд, таможня бигем даромаданда гардонданашона. Барои ҳамин дар ҳамин масъала гуфтем беаҳамиятӣ накунед. ё ки агар дар ҳолате ки бесабаб штраф кардан, юристҳои тоҷикам бисёр дорем. Агар ки мақсад надоненам, дар WhatsApp мо нависем, иншаллоҳ номерҳошонро роӣ мекунем ки метавонем мақсад расходам ки шава камтарак, вале метавонед ки ҳамун штрафа обжалбат кунем, бигем ки бесабаб штраф кардагиам ва бигем ҳамура бигирен ай номтон. ҳамин қадар маълумот агар як нафарам ки як чи хабардор шуда боша, ҳам барои мо ҳам барои шумо фикр мекунам беҳтарин аст. ва нафарҳои обуна шидагӣ нестен, обуна шавем, бигем беҳтарин мешава. боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед. Миннатдорум ай ҳамаат бошед.